ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 293 баргузор гардид ва дар ин навор мо ҷойҳои асосии ин пресс-конференсияро барои шумо тарҷума кардем. Шумо боша моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ташаккур ба ҳамаатон ки омадед. ки якум савол дорад. израил, дирӯз ту гуфтӣ ки Шон Стрикланд хатарнок аст, чунки ӯ ягон чиз аз даст намедиҳад. аммо аз нуқтаи назари техника, ӯ дар октагон ба ту чӣ гуна хатар оварда метавонад? ҳозир дар ин ҷо ма дар ӯ ягон чизеро намебинам ки пештар рӯбарӯ шудагӣ набудум, аммо ӯ хатарнок аст барои оне ки ӯ ягон чизро аз даст намедиҳад, лекин ҳамчунин ӯ соҳиби ҳамаи чиз шуда метавонад. барои ҳамин ман тамринҳои ҷиддӣ гузарондум ва ин чизро рӯзи якшанбе ба шумо нишон медиҳам. баъзеҳо мегӯянд ки ин муҳорибаи осон аст барои ту, аммо ба фикри ман дарёси муҳорибаҳои осон умуман нест. ба фикри ту ин муҳориба чӣ гуна мегузарад ва ту ба мухлисони Сидней чӣ нишон додан мехоҳӣ? ма барои шумо бачаҳо шоу ташкил мекунам, аммо ҳозирашда ҳамаи ин чизҳо бозӣ ва хурсандӣ аст. ки ҷангро дидан мехоҳад? савол ба Шон Стрикланд. Шон, инак ту имконият дорӣ ки чемпиони ҷаҳон шавӣ. рафтем бачаҳо, рафтем. шумо бачаҳо беҳтаринен. майлаш бахшиш, биён мегузарем ба савол. ту имконият дорӣ ки рӯзҳои истироҳатӣ чемпион шавӣ ва барои ту гирифтани ин камарбанд аз шахсе ки бисёриҳо ӯро бузургтарин мешуморанд чӣ маъно дорад? ма ба шумо бачаҳо оиди ин хитоӣ ана чӣ мегӯм. эҳтироми ман ба ин хитоӣ, ӯ ҷангвари сахт аст. фикр мекунам ки ҳама розиянд ки ӯ ҷангвари сахт аст ва ӯро шикаст додан осон нест. аммо эй бачаҳо, ман кӯшиш мекунам. шумо ба ман мотиватсия сахт медиҳед ва ин кори аҷоиб мешавад. камарбандро ба амрико бурдан, умуман дигар бе ягон нохунҳои рангин, бе ягон гарданбанди сагӣ. ин кор барои шумо мешавад бачаҳо. рафтем. савол ба Манел Капе. чӣ гунае ки мо медонем барои ба ту рақиб ёфтан баъзе мушкилиҳо буд ва ин дафъа низ чунин проблемаҳо пайдо шуданд. гӯй ки ту хавотир будӣ ки дар ин турнир баромад карда наметавонӣ. дар аввал ливаниҳо дар куҷоен? овоз барорен. ливаниҳо, кани дастгириҳоятонро нишон диҳен. рафтем. мо дар ин ҷоем, дар Сидней. мутаассифона кай кара Франс, ин тарсончак. ана ӯ дар рӯбарӯи ман истодааст ва ту гунаҳгорӣ, чунки аз пушти ту шуда ин рӯзи якшанбе одамкушӣ мешавад. мефаҳмӣ? чунки ту тарсончакӣ, ту тарсончакӣ, ту тарсидӣ. тарсончак, ту то ин муҳориба 3 ҳафта вақт доштӣ. тарсончаки майдача, чӣ гуна ту шарм накарда ба ин ҷо омадӣ? аз ҷоят хез тарсончак, хез аз ҷоят тарсончак. ту чӣ мехоҳӣ? ту чӣ мехоҳӣ, ҳа? ба ту чӣ дар кор? ту чӣ мехоҳӣ? ту медонӣ зидди кӣ зурӣ дорӣ? бале, даҳонта пӯш ва дар ҷоят чин. ин кори ту нест. шин дар ҷоят. ту чӣ гуфта истодаӣ ахмақ? ту зидди кӣ зурӣ карда истодаӣ? ман дар ҷанг сари туро мешиканам. дар ҷоят чин. чӣ гуфтанӣ? бинен ин мундуқ чӣ гуна тарафи ман зурӣ дорад. ман туро мешиканам. ту кӣ ахмақ? дар ҷоят чин ва даҳонатро пӯш. эй, ма дар ҳамин ҷоям. ором шавен, ором шавен. эй бачаҳо, ором шавен, ҷанг накунен. майдаҳакро кордор нашавен. эй изи, ту бояд зидди ма ҷанг кунӣ. барои ҳамин бас кун. мухлиси мултфилмҳои бешармӣ. боз савол ба Мане. дар натиҷа ту бо Кай не балки бо Филиппе меҷангӣ. ту навиштӣ ки ин нокаути даҳшатовар мешавад. гӯй ки ту чӣ гуна муҳориба интизорӣ? ман аз ин шахс ягон чиз интизор нестам. ман медонам ки ӯ сахт аст, аммо дигар ягон чиз ғайриоддӣ нест. ӯ ҷавони оддӣ аст, ҷангвари оддӣ тамом.
израил дафъаи гузашта аз соли 2019 вақте ки ту дар австралия ҷангида будӣ ту нокаути сахт нишон додӣ гӯй ки ин дафъа боз ин корро такрор мекунӣ ва оё мо версияи нави исраил адесаняро ҳамчун ҷангвари мма мебинем дафъаи гузашта мо аввал рақс кардум ва баъд нокаут нишон додум ин дафъа боша аввал нокаут мешавад ва баъд рақси зебо ва баъд ӯ парчами хитойро бардошта савганд мехӯрад мард шав чунки ту кишвари худро муаррифӣ намекунӣ вақте ки ба ҷанг мебарӯӣ эй ту кай бо ширкати монстр шартнома бастӣ худро кай фурӯхтӣ ту ин корро ба наздикӣ кардӣ дуруст оё ин аҷиб нест вақте ки ман зидди ягон кас ба ҷанг мебаром монстр дарҳол бо онҳо шартнома мебандад дарҳол мухлиси онҳо мешавад медонем барои чӣ барои он ки онҳо маро харида натавонистанд ман худро нафурӯхтам ту чӣ кор кардӣ то ин ки бо ту шартнома бастанд барои ин ҳамкорӣ ту чӣ кор кардӣ гӯш кунед ман оиди дӯсти худ изи чӣ мегӯм аниқтараш оиди охирон рафтори ӯ вақте ки дрикус ғолиб шуд биё оиди рафтори охирони ту гап мезанем вақте ки дрикус ғолиб шуд ту дар майдони ҷаҳонӣ дар назди чашмони ҳамаи тамошобинон ба октагон баромада миллатчигӣ карданро сар кардӣ ту дар он ҷо миллатпарастӣ кардӣ аммо ба ин тамом нашуд илова бар ин бачаҳо ӯ бо футболкае баромад ки бо он арӯси пешинаашро пас зад ана чемпиони мо чӣ гуна инсон аст ва ин чиз шармандагӣ аст дар ҳамин ҷо тамом ҳозир ҷангваро муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронанд ва пагоҳ дар маросими вазнкашӣ вомехӯрем ва албатта ки рӯзи якшанбе дар муҳорибаҳо ба ҳама ташаккур Oh.